ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. ҳозир материалҳои Дубай омадагӣ ҳастай. Мехоҳам шумода нишон диҳам новинкаора. Ина бинед, ана материалаш регалай, тозаай, комбахташ. Нархаш 1200 сомон донада. Оптимда бо арзон мешава. Ина намудош боша. Ина намудош ёшам буд. Ин намудош 800 сомон. Белавдомани вишивкадор диде хушрӯ. Ай намудаш чанд сомон? Ана ин намудаш 800 сомон. На марҳамат, ин намудаш 800 сомон ай. Ана ҳозир бо 1200 сомонашам ман нишон метиҳам ки кадомаш 1200 ай. Иам 800 ай. Мен рангиш чиқа хушрӯ ай. Лавдомани занҳои азиз, пеш аз давом додани видеои имрӯза мехоҳам барои шумо камакак дар бораи компанияи Faberlic маълумот диҳам. Чӣ хеле ки медонед, ҳозир охири сол ки ҳаст, барои ҳавай, барои пешвозгирии соли нав дар компанияи Faberlic бисёр аксияҳои беҳтарин рафта истодаай. Касоне ки регистратсия мекунанд, тӯҳфаҳои беҳтарин ба онҳо тақдим карда мешавад. Марҳамат ба анамин бонуи зебо меҳри Нисон нависед. И тоҷик духтари мо аллакай унвонҳои баланд доранд дар компанияи Faberlic. Ба шумо роҳи осони корра нишон метиҳанд. маошҳои хуб доранд. Анамин компанияда чӣ хеле ки мебинед, ҳар рӯз дар YouTube видео карда духтарҳо пешниҳод мекунанд маошҳошона. Яке хона мегирад, дигаре мошин мегирад. Барои ҳавай ҳам шумо низ инамин имконият аз даст надода ба командаи меҳри Нисо ворид гардед. роҳи осонша нишон метиҳад, чӣ хел кор мекунанд, чӣ хел мисол пеш мераванд дар ҳамин компания, содда карда ба шумо мефаҳмонанд. Хулас беҳтарин компания, маҳсулотошам арзони хубай. Сон вишивкадор ана инош бошад 1200 сомонан. Ино бо сифати анами комбахташ дига хелай. хчам ами вишивкошон прапрай. Дранга меган инора. Дидед, ду намуд бархат дора. Ҳам сиёҳ, ҳам сирх мақсад инҷашта. Гӯшта, баъд вишивкаш тозаяй. Ин намудаш чанд сомон буд? Ана ин намудам 1200 сомонаяй. Ино бо арзон мешаванд. Тамошобинони азиз, шумо нависед, бо ма шумода мефаҳмонам. Ана ин намудош бошад чанд сомон? Ана ин намудош бошад, бинед 800 сомон. Ана ин сета. Иҷада бо шифонношам ҳастай, шифон комбахтои дубайский ҳастай. Инош чанди? Ана инош ҳам 800 сомонӣ. Ино 1000 сомон будан, қимат будан дӯстони азиз. ҳозир бошад бо арзонтарак пешниҳод шудагӣ ҳаст. Марҳамат, метавонед дархост кунед ҳамагӣ бо нархи 800 сомон. Ираш некем чихол кати мепӯшӣ. Бе чихол 800 сомонай. Баъд комбахтои новинка. дӯстони азиз, нигоҳ кунед чихе комбахтои фасони дубайский омадай. Бе лавдоманияй, чакангил, бе чихол пӯшида мешава. Материалошон ами бархча, бинед чихе тозаяй. хе ларзонак меиста. Навзи ҳамаи рангоша ман нишон метиҳам. Ино 800 сомонан. ҷои шидаш 800 сомонай иёра. ҳамин 1200 сомаш арзон мешавад. ана дигарош бошад ҳамун нархҳое ки ҳаст, ҳамун нархан. ана баъд бо ана ин ҳаст, инаи рангаш. ва ин чунин ана ин итальянкара бинед. ка хушрӯи чи материалаш комбахта? итальянский комбахт дӯстони азиз 900 сомон. аҷоиб фасон ду ранг доштай. ина бинед, инаи рангаш медонед салатвичаяй. дар навор наомадестай, вале инаш коричневияй. Инаш бошад, аз ма аз наздик бо нишон метиҳам салатвичаяй. Итальянский комбахтай, ҳам хас сабукаки хушрӯ, бе чихол пӯшида мешава. Ина атеники сабз метиҳа. хулас дер намонед, беҳтарин материалҳо омадагиай. бовар кунед ҳам ха хушрӯвай бо нархи арзон. янам ино баъзан ҷода аз 1000 сомон болоян. иҷада ина 800 сомон мода. мо фақат интернет кати кор мекунем. дархост кунед, мо доставка дорем. ана шифон атлас. дӯстони азиз, шифон атлас ина як новинкае ки то ҳол дар бозор набуд.
ҳозир бошад омадай шифон атлас 800 сомон. чанд рангай ҳозир ман ҳамаи рангоша шумода нишон метим. 4 ранг будай, ина сиёҳшам ҳастай. Сиёҳшам аҷоиб фасон метова. Барошон чанди боша? Барошон як 20 ба фикрама. И барошон як 20. Тамошобинони азиз. Ина. Маълума ё як 20 барои ки ино калонта ина инош бисёран шифонош. Ана ин бошад як 20. Хулас ина шифон атлас бори аввал 4 ранг барои шумо. Ана ин шифон комбахт. И чандай? Инам 800. Инам 800 сомон. Мана шифон комбахт. Боз ҳам ана шифон комбахти фасон хамелеони фиолетовияй дӯстони азиз чихолкати пушида меша. Инашам бадана иношам бояд чихолкати пушед. Инам сиёҳам чихе хушрӯ. хулос новинкаҳои беҳтарин 2 ранг ҳастай. Инам инора кадом меша ки мехоҳед харидорӣ кардан нависед, бо ма пурра карда даставкара шумода мефаҳмонам. бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъ баст мешавад. хайр, то видеоҳои оянда саломат бошед.